мақомоти қирғизистон тасмим гирифтанд ки омори гирифторони коронавируси нав ва илтиҳоби шуши берун аз шифохонаро якҷоя кунанд. дар ин кишвари осиёи марказӣ ки аз охири моҳи март сабти ҳолатҳои гирифторӣ ба бемории ҳамагир ва илтиҳоби шуш ҷараён дорад, 323 нафар ҷон дода, 8486 нафар мубтало шуданд. тасмими мақомот барои муттаҳид кардани омор дар ҳолест ки ҳафтаҳои охир мизони гирифтории сокинон ба вируси нав ва бистарӣ шудани беморон афзудааст. пизишкон мегӯянд пневмонияи берун аз беморхона дар он ҳолат рух медиҳад ки агар мариз дар хона ва ё дар 48 соати аввали баъди бистарӣ шуданаш дар муассисаи тиббӣ ба пневмония гирифтор шуда бошад. айнура акматова, сардори яке аз раёсатҳои вазорати тандурустии қирғизистон, рӯзи 8 июл дар нишасти матбуотӣ дар шаҳри Бишкек гуфт, тасмими мақомот ин шуд ки аз ин ба баъд омори гирифторони коронавирус ва пневмония ягона шавад. ӯ шарҳ дод ки то ҳол танҳо баъд аз ташхиси ба истилоҳ ПЦР вуҷуди коронавирус дар ҷисми бемор тасдиқ мешуд ва ҳолатҳои гирифторӣ ба пневмония дар шароити хона гӯё хеле кам буд. вале ҳоло бо афзоиши мавҷи муроҷиаткунандагон ба бемористонҳои маҳаллӣ бо иллати гирифторӣ ба пневмония онҳоро бе ташхиси ПЦР бистарӣ мекунанд, чунки барояшон муолиҷаи фаврӣ лозим аст. Да, действительно очень... воқеан саволу шубҳа зиёд аст ки гӯё омори гирифторони пневмонияи берун аз беморхонаҳо ва ё COVID-19-ро пинҳон медоранд. хушбахтона мо ҳеҷ гоҳ чунин накардем ва нахоҳем кард. дуруст аст ки аз замони шурӯи ба қайдгирии COVID-19 дар кишвар ҳолатҳои пневмонияи берун аз беморхонаҳо ночиз буд. мутахассисони мо беморонро танҳо бар асоси ташхиси ПЦР тасдиқ мекарданд, вале афзоиши маризони гирифтори пневмонияи берун аз шароити беморхона моро водор мекунад ки бе гузаронидани ташхиси ПЦР ба онҳо ёрии таъҷилӣ расонида шавад. аз 20 июн омори гирифторӣ ба пневмонияи берун аз бемористон афзоиш ёфтааст ва ҳоло мо воқеан ҳам ин масъаларо тасдиқ карданем ки ду оморро муттаҳид карда ҳардуро дар як самт назорат кунем. Вести ее в едином направлении. ин дар ҳолест ки қаблан нахуствазири қирғизистон Қубатбек Боронов эътироф кард ки пневмонияи берун аз беморхона паёмади тавсеяи COVID-19 мебошад. айнура акматова таъкид кард ки баъди 20 июн шумори беморон дар Бишкек ва вилояти Чуй хеле боло рафта, мақомот аз минтақаҳои гуногуни кишвар беш аз 100 корманди иловагии тиббиро барои ёрӣ ба беморхонаҳои пойтахт ҷалб карданд. айни замон мақомот мегӯянд талошҳои ёрӣ ба пойтахт ба вазъи муассисаҳои беҳдоштӣ дар минтақаҳо осеб намерасонад ва ниёзҳои беморхонаҳои дурдаст ҳам ба эътибор гирифта шудаанд.